ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Ҳама каса хуш омада. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад. Ман бо мегӯм ки ман пушти ягон каса намегирам. Вақтиш да ман видео кардам, ҳамаро огоҳ кардам ки бародаро, апа ва хоҳаро бо чанд занакон зан застан ки мо ҳам хеле бозида бозӣ кардем. Суми мо рафтага мо сумора чӣ хеле васта надидем. Апо, хоҳаро, бародаро ҳаматона огоҳ карда будам. Гуфта будам ки илтимос бозӣ накунед, ин бозиҳо ҳама бозиҳои шумо нест, ин бозида шумо намебаред, ин бозида ҳама одамое мебаранд ки дар аввали ҳамин бозӣ дуромадагиам ва блогерое ки подписчик бисёр доранд, баъд реклама мекунанд, ҳаваи ин бозида мебаранд, барои ки барои рекламашон пул метиҳанд. аз шумо намебаред, зоратон кардам, гуфтум накунед, ин кор кори хуб нест. бисёр бозӣ кардем, ана ки ман да занг мезанем, акаҷон мо чӣ хеле кунем. ман да занг назанем, вақтшда инаҷа да ақл гуфта ин чиза кор мефармонден ва ҳамин корро намекарден, хуб мешид. ана ки ҳозир гирав нола мекунем ки мо пул боyd додем. ҳамин пула дар бачаҳотон расход мекардем, дар падару модаратон сум медодем. хуб намешид. чем дар ин бозиҳои ҳаром пула додем. ана ки мешинем гира кардам. ман дар ҳаққи шумо дуо мекунем ки мушкилотон осон гардона, дигар бозӣ накунед ягон хел бозиҳода. як хеле телефон мекардем ки акаи Фахриддин ту чӣ дай хеле меги мардум айраҳм мезанӣ, мо мардум соҳиби пул шаванд. ана соҳиби пул шудем, конкретни соҳиби пул шудем. ана ки дафъаи дигар калара кор мефармонем ки чӣ хеле ҳамин бозиҳо дар шумо залал мебурад. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошед, ободу сарбаланд бошед. як ягон кас барои мӯй сар баровардан минақсидил дарко бошад, дар ман ҳаста, як флаконош 900 рубле, доставка любой точкаи Россия ва билети самолёт дарко бошад. номерои ватсапи ман +7 910 88 88 676 ва дар комментария бо нависта мемон номерои ватсапа. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. ман ягон гапи ганда гуфтанӣ нестам, просто ақла кор мефармонда. инам кор мекардем, дигар ягон кор намекардем. обод ва сарбаланд бошед. ман дар хизмати шумо.